дарси забони англисӣ барои хонандагони 5 синф дар як синфхона. биби Рофия 24 сол боз дар ин мактаби духтарона барои хонандаҳо дарс мегӯяд. Мактаб дар як деҳаи вилояти Балучистони Покистон аст. вай мегӯяд шароити таълим дар ин ҷо барои кӯдакон хуб нест. ман ҳоло 5 синф дорам. дар маҷмӯъ 45 хонанда аст. вақте ба як синф дарс мегӯям, бояд ба синфҳои дигар ягон супориш диҳам, вале синфи дигар наметавонанд дарсро аз худ кунанд. бо пеш омадани зарурат хонандагон маҷбуранд барои дастшӯӣ ба хонаи ҳамсоя раванд. мо аз ҷойҳои дур барои таҳсил меоем. ба мо шароит лозим аст. давлат бояд барои мо мактаб бунёд кунад. бояд ташноб бошад. бояд ба мо об ва дигар шароитро муҳайё кунад. ин бисёр мушкил аст. вале дар ҳар сурат ин хонандагон биное барои таҳсил доранд. ин мактаб дар зери хайма фаъолият дорад. чунин мактабҳои муваққатӣ дар Покистон кам нестанд. тақрибан 25 мактаб бино надорад. мо ба 15 мактаб хайма додем. худо хоҳад мактабҳои дигарро ҳам таъмин мекунем. бино ба маълумоти мақомот 62% сокинони Покистон соҳиби хатту саводанд, вале дар вилояти Балучистон фақат 54% сокинон хонда ва навишта метавонанд. шумори заноне ки хатту савод надоранд боз ҳам камтар аст. ҳамагӣ 36%. тақрибан 26 миллион кӯдак дар Покистон аз мактаб дуранд.